густариши коронавирус дар чин яке аз кишварҳои аслии воридкунандаи молу маҳсулот ба Тоҷикистон харидорону соҳибкорони тоҷикро ҳам нигарон кардааст. сокинонро ҳоло на танҳо эҳтимоли сирояти беморӣ, балки таъсири он ба ҳамёнашон ба ташвиш овардааст. ҳамин касал пайдо шуду ҳама чи қимат шуд якбора билетаму ҳамаш. Так што соҳибкориам нархошона метавонам баландтар кадан. Чунки агар зуҳро аз Қирғизистон молу коло меорад, аммо мегӯяд вазъи пешомада аз ҷумла манъ шудани парвозу раво ва чораҳои дигари пешгирӣ ба кори онҳо бетаъсир намемонад. агар ки равем вазъиятам мебинем унҷоям ки нарх қиматтар шуд, лекин мумкин ки даже қимат шудагиш. Чунки агар қимат шуд, моям боромо уже қиматтар мешад камтар. тоҷирон ҳоло бештар маҳсулоти аз қабл овардаи худро ба фурӯш гузоштаанд. Ба ин далел ҳанӯз таъсири ин вазъ ба нархҳо чандон чашмрас нест. Аммо мегӯянд бо идомаи вазъ эҳтимол то охири моҳ нарх дар бозор ба таври чашмрас боло меравад. 80-70% аҳолии мо бисёртар моли Хитой истифода мебаранд. Барои ҳамон хай таъсириш мерасад. чин яке аз шарикони муҳими Тоҷикистон дар самти тиҷорат аст. Беш аз 60% молу маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистон аз чин ворид мешаванд. маҳсулоти истеҳсоли чин барои сокинони ин кишвар аз лиҳози нарх ҳам дастрас аст. баробари зиёд шудани теъдоди гирифторони вируси корона дар чин мушоҳида мешавад, ки дар Тоҷикистон ҳам мардум ҳарчи бештар эҳтиёткор шудаанд. баъди хабарҳои интернетӣ дар бораи коронавирус бисёртар талаботи зиёд шуд ба маскан. афзоиши талабот ба ниқоб нархи онро ҳам боло бурдааст. ниқоби 1 сомона акнун дар бархе аз нуқтаҳо ба нархи 2 ё 3 сомонӣ фурӯхта мешавад. бархе ҳатто оилавӣ ба ниқоб аз хона берун мешаванд. фарзанди ман ҳатман маска мекунам. вақте ки мо аз хона ба берун мебуроем, ҳатман маска кати мебуроем. хай эҳтиёт ними ҳаёт аст хоҳарҷон. дар мактабҳои миёнаи шаҳр ҳам эълон кардаанд, ки ҳар кӯдак бояд бо ниқоб ба дарс ояд. дар бораи эҳтиёти коронавирус дар мактаб ҳар рӯз маълумотҳо нав эълон карда мешавад. ин вирус аз ҷумҳурии мардумии чин омада бо тариқи ҳаво мегузарад. мақомоти Тоҷикистон назорат дар марз бо Чинро шиддат бахшидаанд ва афроде ки вориди кишвар мешаванд таҳти муоинаи табибон қарор гирифтанд.